9 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо мақсади шиносоӣ аз ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ, мулоқот бо мардум ва ифтитоҳи як қатор иншоот ба шаҳри Исфара ташриф оварданд. дар фурудгоҳи муваққатии шаҳраки шӯроби шаҳри Исфара президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбарият самимона истиқбол гирифтанд. хуш омадед султони мо, шоҳаншаҳи даврони мо, эй шоҳи кулли тоҷикон, эй раҳбари даврони мо. шӯро ба бахти мо гулистон гардад, алмоси нигини Тоҷикистон гардад. хуш омадед пешвои муаззами миллат. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки шӯроби шаҳри Исфара нахуст майдончаи варзиширо мавриди истифода қарор доданд. эй сарвару эй раҳнамо, эй муттақо, эй муқтадо, дар роҳатон сад шохи гул, ин дам гулафшон омада. хуш метапад набзи замин, аз қолини сабзи замин. ин лаҳза дар бурҷи ҳамал, хуршеди тобон омада. ҳазорон аҳсан эй сарвар, ватанро нусрат овардед, ба миллат ваҳдат овардед, шукӯҳу шӯҳрат овардед. хуш омадед пешвои муаззами миллат. майдончаи варзишӣ аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишт дар як муҳлати кӯтоҳ бо сифати баланд бунёд шудааст. ҷавонону наврасон имкон доранд дар майдончаи варзишӣ ки барои бозии футболи хурд ва волейбол пешбинӣ шудааст ба машқу тамрин машғул шаванд. дар ҳудуди шаҳраку деҳоти шаҳри Исфара дар доираи омодагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар баробари бунёди иншооти таъиноти гуногун ба сохтмони инфраструктураи варзишӣ низ диққати зарурӣ дода мешавад. замони соҳибистиқлолии мамлакат дар шаҳри Исфара 210 толору майдончаи варзишӣ бунёд ва ба истифода дода шудааст ки дар ин замина дастовардҳои варзишгарон беш аз ҳар вақти дигар зиёд мегардад. таваҷҷӯҳ ба сохтмон ва истифода додани майдончаҳои варзишӣ дар ҳудуди шаҳраку деҳоти шаҳри Исфара имкон фароҳам овард ки ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш бештар гардида, онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гарданд. барои мо футболбозону варзишгарон дар шаҳраки шӯро дар мобайни дигар иншоотҳо як майдончаи варзишӣ барои футболбозони ҷавон сохта истифода дошта шудааст. ин ҳама бошад ба пешводи сисолагии исlohoti Тоҷикистон мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар шаҳраки шӯроби шаҳри Исфара хати оби нӯшокиро ки барои таъминоти 15 000 аҳолӣ бунёд шудааст мавриди истифода қарор доданд. хати оби нӯшокӣ дар шаҳраки шӯро бо харҷи 13 миллион сомонӣ аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда дарозии он 11 километру 200 метрро ташкил медиҳад. тавассути ду пойгоҳи обкашӣ ба ҳавзи асосӣ ки ғунҷоиши ҳар яке 2000 метр мукааб мебошад, бо қубури қутраш 273 миллиметра оби нӯшокӣ ба сокинони 56 бинои баландошона ва 608 ҳавлии ҳудуди шаҳраки шӯроб дастрас мешавад. иншооти мазкур дар асоси супориши пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби коргарону мутахассисони корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзиливу коммуналӣ бунёд карда шудааст ва оянда барои вусъати корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳраки шӯроби шаҳри Исфара боз тадбирҳои зарурӣ амалӣ мегардад. шаҳраки шӯроб чун мисли пештара гулгул шукуфта истодааст. ин ҳам аз сабаби он ки солҳои тӯлонӣ аст ки дар ин шаҳраки шӯроб танқисии оби нӯшокӣ буд. бо дастгирии пешвои муаззами миллат ҳамин соли 2021 ба шаҳраки шӯроб оби нӯшокӣ дастрас шуд. солҳои тӯлонӣ буд ки шаҳраки мо аз оби нӯшокӣ танқисӣ мекашид ва имрӯз боиси хурсандист ки бо дастгирӣ ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳраки мо об оварда шуд ва аз номи сокинони шаҳраки шӯроб миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат мерасонам. вақте ки об ҳаст онҷо ободӣ албатта мешавад ва ин аз дастовардҳои истиқлолият ва боз мо корҳои ободонӣ ва созандагиро ҷоннок мекунем ва ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро боз бо як рӯҳияи баланд ватандорӣ ватандостӣ истиқбол мегирем. дар тӯли 15 сол аст ки ҷамъияти шаҳраки шӯроб аз ҳоби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд. ҳозир хушбахтона бо ташаббуси ҷаноби ҳоли пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони ҷамъияти шаҳраки шӯроб соҳиби
خانه در خوشروی زمانوی از آن جمله مشکلات اساسی که ها بود در همین روزهای نزدیک همشان صاحب آب شدند. در خانه هر یکی ساکنان آب به ملال حاضر می بیاد، همشان استفاده میبرند. بغیر از وی در تمام مؤسسه هایی که از آب نوشاکی نیز عذاب میکشیدند برای تمام شرایط های مکتب، حاضر همه شرایط های مکتب مؤسسه نیز مهیا شده است. با دستگیری جناب حالی پیشوای ملت ما مینت‌داری خود را کل ساکنان جمعیت شهرک شوراب از آن جمله آموزگاران مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 8 برای تشبثکاری جناب حالی پیشوای معظم ملت میرسانیم. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳраки шуроби шаҳри исфара ба 20 нафар калиди манзили истиқоматӣ тақдим карданд ки аз онҳо 3 нафар корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, 10 кас аз оилаҳои ниёзманд, ятиму маъюб ва 7 нафар мутахассиси ҷавоне ки дар ҷамъияти саҳомии кушодаи ангишт фаъолият менамоянд. манзилҳои истиқоматӣ аз 2 ва 3 ҳуҷрагӣ иборат буда дорои шароити мусоид ва ҷиҳози зарурӣ мебошад. аз ин ғамхорӣ сарвари давлат ки пайваста нисбат ба қишрҳои ниёзманди ҷомеа ва кормандони соҳаҳои буҷетӣ зоҳир карда мешавад, сокинони шаҳраки шуроб бо хушнудӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. имрӯз мо бисёр хушхор ҳастем ки бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳиби манзили истиқоматии 3 ҳуҷрагӣ гардидем. ман дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 шаҳраки шуроб ба хайси омӯзгори забони русӣ фаъолият мекунам. шавҳарам ҳамчун мутахассиси ҷавон дар ҷамъияти саҳомии кишодаи ангиш кор мекунанд. мо аз ин ғамхории пешвои муаззами миллат шод гашта кӯшиш ва харҷ медиҳем ки барои ватану миллати хеш содиқона хизмат мекунем. оилаҳои маъюбони хушбахтона имрӯз соҳиби манзили зисти доимӣ шуданд. то ин ҷониб ва ё дар муддатҳои 10 сол 15 сол иҷоранишин буданд. имрӯз با تشبث جناب حالی پیشوای محترم ملت امامعلی رحمون صاحب منزل استقامتی شخصی خودشان شدند. маврид ба таъкид аст ки дар доираи маъракаи ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраки Шуроб бунёди иншооти гуногун ва дигар корҳои ободонӣ вусъат дошта, ҳамзамон дар шаҳрак тармим ва навсозии биноҳои истиқоматӣ, таъмини шароити зарурии зист, бунёди иншооти иҷтимоӣ, ободонии ҳудуди биноҳои истиқоматӣ ва тартиб овардани роҳу роҳравҳо ва сабзкории ниҳолшунонӣ бо суръат идома дорад. имрӯз барои мо сокинони ҷамъияти шаҳраки Шуроб боиси ифтихор аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ташриф оварданд. дар дораи ин сафар мушкилоти асосии шаҳраки Шуроб ҳалли худро ёфт. ин ҳам мебошад оби нӯшокӣ ки тӯли солҳои зиёд мардум танқисӣ барои оби нӯшокӣ мекиштанд. имрӯз бо дастгири маҳз ҷаноби олӣ ин мушкилоти шаҳраки Шуроб пурра бартараф карда шуд ва инчунин як қатор корҳои ободониву созандагӣ дар ин самт идома дорад. барои ҷавонон як варзишгоҳ инчунин сохта ба истифода дода шудааст. ҳамчунин ба шахсони эҳтиёҷманд ва мутахассисони соҳаи ангишт 20 нафар хонаи истиқоматӣ тақдим карда шуд ки имрӯз онҳо пурра истифода мебаранд. дохили шаҳраки Шуроб қариб 2.5 километр роҳҳо пурра муфаш карда шуд. оянда кӯшиш мекунем ки баҳри ободонии шаҳраки Шуроб пурра саҳмгузор бошем ва барои ободонӣ пурра кор ва фаъолият намоем. дар шаҳраки шуроби шаҳри Исфара пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бо намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаҳои саноатӣ шинос шуданд. جوانی ملتم
روح و روانی ملتم، شهرت فضای ملتم، با پیشوای ملتم. پشت و پناه ما وطن، پشت و پناهش ماستیم، سر پیشی پایش مونده‌ایم، در خدمتش برپاستیم. ساکنان زحمتقرین و هنرمند شهر اسفره در احیای عنعنه‌های ملی و رشد هنرهای مردمی سهم نظررس و فعال داشته در اینجا بهترین نمونه‌های آفریده‌های خویش را به نمایش گذاشتند که جالب و دیدنی و قابل توجه بود. هنر کدبانوهای شهر اسفره نیز در آماده کردن مواد غذایی از جمله نامگوی وسیع نان و کلچه، طعام‌های ملی و انواع گوناگون قنادی شایسته تحسین است که هر نامگوی آن طعم و لذت خاص دارند. چند نمود محصولات کارهای زنهای اسفره می باشد. به مانند نمودهای سمبوسه ها ورداشته، سمبوسه های دیگی، سمبوسه های زمانوی، سمبوسه هایی که در تنور پخته می شوند، فطیرها. چند نموده فطیرها را در اینجا ما پیشنهاد میکنیم. این فطیرهای به مانند ورقین میگن، بعد فطیرهای پیازدار، فطیرهایی که بیشتر نغز میبینن، فطیرهای گونگک میگن که آنها را بسیار مردمی ما نغز میبینن. بغیر از آن کلچه های با جزد، کلچه های شیردار، کلچه های با روغن پیشکشی مردمی ما میکنیم. در اینجا 7 نمود قندهای ملی ساخته استادیم. همش از شکر، آرد، مغز، روغن. طلبات در بازار هست، جای فروش هست، میفروشند. هنر زردوزی و کندکاری و کلالگری در شهر اسفره رونق رواج یافته برای رشد منبعه آنها شرایط و امکانات مساعد فراهم آورده شده است. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان اثنای شناسایی با نمایش محصولات استحصال نموده کارخانه‌های صنعتی شهر اسفره که مطابق با استانداردهای بین‌المللی است بهای سزاوار داده تاکید نمودند که هرچی بیشتر استحصال محصولات وطنی و با صادرات نگرانده شده را زیاد نمایند. امسال محصولات کنسروگی را 12 نمایش راه ماندیم. با حرکت داریم که این سالی موسم آینده را با محصولات زیادتر قبول کرده و زیادتر برآورده. تا اینجا 10,000 بود در یک سال. نشان دهنده های استحصالی یکی از کارخانه های عظیم صنعتی در شهر اسفره جمعیت سهامی کشاده انگشت رو به افزایش بوده. تنها در سال سپری گردیده 73939 تن انگشت استخراج کرده شده است. مجموعاً حجم استحصال محصولات صنعتی در شهر اسفره با بنیاد کارخانه های خرد و بزرگ سال تا سال بیشتر گردیده در این زمینه جایهای نوی کاری تأسیس می‌یابد.